ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хунобод тинҷ ҳастем. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, имрӯз як сарғинаҷини 5 моҳагира будкаги 6 моҳагиша баъри шумо навор мекунем. буғузиша тамошо кунед навора то охириша. бародарони азиз, лайкотона бизанед, комментариёта бинависед. касоне ки дар канали мо меҳмонанд ҳатман подписатсия кунанд. иншоалло ки дар ҳаққи ҳамаи подписчикони канали Бохтар Сити догоҳ ҳастем, дар хизматем. иншоалло ки касе чи дархости дорад занг бизана, бига. иншоалло ки дархостша ҳаракат мекунем, чӣ қадри ҳол хизматша бикунем, барое ки хотире ки моро дастгирӣ мекунанд. наворҳои мо баҳри шумо бародарони азиз, анами молоро мо баҳри шумо харидорӣ мекунем, меёрем дар фурӯш меёнем. иншоалло ки нархҳошонам нархҳои дастрасанд. касе ки биғз дар кора метавона ки занг бизана, харидорӣ кунад. бародарони азиз, ногуфтанам ки мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефони мо бошад 917 38 98 78. дар рақамҳо WhatsApp, имо ҳаст. 24 соата телефони дастӣ кор мекунад. фарқ надорад кадом соате шабай рӯза, касе чӣ вақте ки удобнеша занг бизана. бародарони азиз, дар алоқа болад, мо дар хизмати шумоем. подписчикони азиз, мо ай ҳамаи шумо миннатдорем ки шумо канали моро дастгирӣ мекунед, наворҳои моро тамошо мекунед, лайкотона мезанед, фикр ақидотон дар комментария менависед. дастгирии шумо, тамошо кардани канали мо пешравии кори мо. иншоалло ки мо дар хизмати шумоем. бародарони азиз, ҳамин наворҳои мо баҳри шумоанд. фикри ақидотона бинависед, комментариётона бинависед, дастгиритона фаромӯш накунед. мол буғзиш ба дили пирай. бародарони азиз, масъалаи хӯрданаш, аҳлиш дар зини аввалай. подписчикони азиз, иншоалло ки моли бақувватай, ягон камбудӣ дар мол дида намеша. бародарони азиз, моли дароза, чоркунҷа мола. иншоалло ки молакам молаки хуба. иншоалло стойкаи нағзам дора, пешотанаша бибинед чӣ моли фасонай, нами карпачаквай светши бур хадавои света. иншоалло ки тулои нағзам метиҳам, барое ки моли дароза, моли калта нест. подписчикони азиз, боз ҳам такрорша, мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. рақамҳои телефона гуфтем гузаштем ки 917 38 98 78. занг зане, харидорӣ кунед. масъалаи аҳли молам иншоалло ки ҳоз нишонтон метиҳем. подписчикони азиз, на масъалаи чӯчакои мола бинед. чӯчаи сафед, сина сафед, полни ягон чӣ надора, бе ташвиш, бе малол. чӯчаш бародарони азиз, клеша меброра. ина масъалаи аҳлиша бинед. ина бе павза мегзарем ай тарафи қафои мол. ина ягон ҷой чӣ нест, павза надора телефон. ина бародарони азиз, ай тарафи қафо халта синакшам хушро тамошо кунед. синаша ҳуй карда. бародарони на 6 моҳаш дай мо 5 моҳагира буд ки 6 моҳагиш, шояд ки калонтарам боша, не ки мо 5 моҳагира буд ки 6 моҳагиш мебаре ки гусалаш даст намезана. бародарони азиз, иншоалло ки ба дили пир харидорӣ кунед. стойкаи мола бинед чӣ хел моли нағза. я боли стовти. подписчикони азиз, ина мола ай қафошам халтасинаша тамошо кунед. ина халтасинаи хубам дора. иншоалло я пешкаш бачаҷон. иншоалло ки синаки хубам ҳуй кардааст. мола ки бақуввате. бародарони моли майда нест. нархшам нархи дастрасе. бародарони азиз, подписчикони азиз, 15500 сомонӣ муомила дорад, дастафка дора. занг бизанед, харидорӣ кунед. нархи иншоалло ки дастрасе. бародарони ҳамин мол қимат нест. морам ҳаракат мекунем бародарони азиз ки молора арзоноша харидорӣ кунем, не ки мутаассифона ки дар бозорам ози бозовар кунем. моли буғаз худаш умуман камчинай як мол медорад, болошда 3 та харидора. хай касре худованд насиб рӯзӣ бигардона ки бо харидорӣ кунад. ҳамишам бародарони азиз, баъзе бародар ҳар чӣ мегӯянд ки қимат гуфтӣ. бародарони азиз, моло нофурӯхта намеён, ҳамаи моло савдо шуда истанд. одами харидор харидориша мекунад. фақат гапҳои беҳудатона назанед. илтимос хоҳиш мекунам, ман ягон каси шумо хафа нанестам, норозӣ нанестам. худоам ҳамата ҳидоят кунад. бародарони азиз, ҳама бародари ғайбу мусофири моро барори кор, сарбаландӣ, хонободӣ насиби рӯзӣ бигардад. баракати ризқ рӯзишона зиёда гардонад. ҳамаи бародарон ки дар ҳамин ватани азиз монанд кор фаъолият доранд, худованд ёшам ҳидоят кунад, баракати ризқшона зиёда гардонад. ризқи ҳалол ба ҳама яки мо шумо насиб рӯзӣ бигардонад. худованд ҳамун ростиша, рост гуфтана, рост хӯрдана, ҳалол хӯрдана барои мо шумо насиб рӯзӣ бигардад. баракати ки дар ростия, дар ҳалолия, дар ягон чӣ нест. бародарони азиз, ягон кас ай дурӯғ фоида накаст, ягон кас ай шайтонӣ фоида накаст. худованд ҳамаи моро барои рост гуфтан, рост тира насиб рӯзӣ мегардонад. то наворҳои оянда, худоҳофиз.